салому алейкум раҳматуллоҳ. Дӯстон ва ҳамватанон, оё медонед ки тоҷикон бо чӣ машҳуранд? Тоҷик чӣ маъно дорад? Чӣ таърих доранд? Машааллоҳ, ин чӣ миллати бузург ҳаст? Рости гап, бузургони мо ва таърихшиносони тоҷик мардумро аз таърихашон шинос кунанд, зеро ки надонистани таърих ва қаҳрамонашон ин шикасту нобуди ин миллат аст. Чӣ тавре ки Расул ғамзад мегӯяд, миллате ки таърихи гузаштаи худро намедонад ё донистан намехоҳад, он миллат оянда надорад. Субҳаналлоҳ. мо дар таърих дидем ки ду давлат бо ҳам ки ҷанг ки карданд, давлати ғолибшуда таърихи давлати мағлубшударо несту нобуд мекунад, китобҳояшонро месӯзонад ва аз назди худ таърихи дуруғи нави бофтаро менависад ва дар кор бошад хатти ин миллатро ҳам иваз мекунад, то ки ҷавонони наврас аз фарҳанги худ бехабар бошанд. ҳама инро мо дар таърих мебинем. вақте ки мепурсанд ки тоҷикон кист, ҳар як фарзанди тоҷик бояд донад қаҳрамон ва аҷдоди шумо кӣ буд, хат ва фарҳанги шумо чӣ буд. яке аз қаҳрамонони тоҷик Исмоили Сомонӣ ки буд, аксари ҷавонон аз ин огоҳӣ надоранд. хоб, ба гуфтаи муаррихон кӯтоҳ аз таърихи ин қаҳрамон ба шумо мерасонам. дӯстон ва ҳамватанон, сомониён бо чӣ машҳур буданд? исмоили Сомонӣ ин давлатро бузург кард ва солҳои дароз давом дод. муаррихон мегӯянд ки ин шахс соҳибдин буд, донишманд буд, дар гирду атрофаш олимҳоро ҷамъ мекард, шоҳе буд ки худ ба ҷанг иштирок мекард, муҷоҳид буд, аҳли суннат ва ҷамоат буд. ин муҳим аст, зеро ки аввалан бо раҳмати худованд ва дуюмаш бо сабаби ин қаҳрамони оқил дини исломи тоза дар ин минтақа монд ва инро мо то ҳол мебинем. олими машҳур Низом Алмулк мегӯяд ки Исмоили Сомонӣ ӯ бениҳоят адолатпеша буд. ӯ ба Аллоҳ имони пок дошт, саховатманд буд, зидди ришва ва фисқ ва ғоратгарон меҷангид, хеле одил буд, намегузошт ки ҳаққи кас поймол шавад ва дигар хислатҳои хуб зиёде дошт. дар Википедия навистанд ки дар Табаристон, ин дар Эрони ҳозира мебошад, зидди шиаҳои рофизии гумроҳ ҷангиданд ва ин минтақаро аз зулми ин рофизиҳо озод карданд ва дар зери ҳукмронии Сомониён буд Эрон, Афғонистон, қисми Покистон ва қисми Қазоқистон ва ғайра буд ва пойтахти ин давлат Бухоро буд. бале дӯстон, вақте ки шоҳ ин хел сифатҳо дошт, мардум дӯсташ медоранд. Исмоили Сомонӣ ӯ бо ин хел хислату сифатҳо машҳур буд. ӯ илм дошт ва ба олимон фурсат ва шароитҳо медод ки мардум босавод бошанд ва мадрасаҳои масҷид обод мекард. дар ин солҳо илм хеле ривоҷ ёфт, илми тиб тараққӣ ёфт, Абу Али ибни Сино баромад ва дигар илмҳо аз ситорашиносӣ, математика ва ғайра. хат ва забони давлатиро тоҷикӣ кард. низоми давлатӣ сохт ки хеле давом дод. дар пинҳонӣ либоси оддӣ пӯшида дар кӯчаҳо мегашт, аз ҳоли мардум хабар мегирифт. падарбузурги ин қаҳрамони бузург Асад ном дошт. Асад яъне шери нарай. вақте ки мо тоҷико шери нар мегӯем, бояд мо ҳаминтури сифат дошта бошем. аз хонаи ҳамин шери нарон Исмоили Сомонӣ тарбия гирифт. мо ҳаминтури фарзандонамонро тарбия бидиҳем. ва ин қаҳрамон дар соли 849 дар шаҳри Фарғона таваллуд шуда ва дар соли 907 дар Бухоро аз ин дунё гузашт ба раҳмати худованд. аз осори Сомониён ин аст ки алон эъдоди тоҷикон дар Афғонистону Ӯзбекистон бисёртар дида мешавад аз Тоҷикистон. дӯстон, аз таърихи гузашти худ донен, баъзе тоҷикон худро бар дигар миллат меҳисобанд. ин ҳаром аст дар дини ислом. дар дини мо шахс худро бар дигар миллат меномад, ин гуноҳи хеле калон мебошад, қариб ба куфр рафта мерасад. пас аз худованд тарсен. субҳаналлоҳ. ва дар охир шуморо ба худованд месупорам. салому алейкум ва раҳматуллоҳ.